салом бинандаи арҷманд, сархати хабарҳост аз студияи радиои Озодӣ. Дар ин барнома президент Раҳмон эътироф кард, ки дар кишвар лимити барқ ҳаст. Журналисти телевизиони давлатии Русия барои даъваташ ба ғарқ кардани кӯдакони украинӣ аз кор барканор шуд. Эътироз дар Бишкек аз боздошти мухолифони созиши аломатгузории марзи Қирғизистону Узбекистон ва хабарҳои дигар. Президент Эмомалӣ Раҳмон эътироф кард, ки имрӯзҳо мардуми Тоҷикистон бо маҳдудият нерӯи барқ мегиранд, вале ба гуфтаи ӯ ин кор муваққатӣ ва барои таъмини дурусти онҳо бо барқ дар фасли сармо аст. Раҳбари Тоҷикистон ин нуктаро рӯзи 24 октябр зимни суханронӣ дар назди фаъолону раҳбарони шаҳри Норак зикр кард. Ӯ гуфт, дар Тоҷикистон маҳдудияти интиқоли барқ амал карда истодааст, вале ин ҳолат муваққатӣ буда ба хотири дар фасли сармо бо барқ пурра таъмин намудани аҳолӣ ҷорӣ шудааст. Мақомоти Тоҷикистон ва ба хусус ширкати барқи тоҷик то ҳол мегуфтанд, ки ҳеҷ гуна маҳдудияте дар таъмини мардум бо нерӯи барқ вуҷуд надорад ва агар дар ноҳияе чанд соат нерӯи барқ набуд, пас ба сабаби таъмири зеристгоҳу шабакаҳои барқист. ҳукумати Тоҷикистон солҳост, ки ваъда медиҳад дар кишвар дигар маҳдудияти нерӯи барқ такрор намешавад, вале ҳар сол дар фасли тирамоҳу зимистон мардум ва корхонаву муассисаҳо барои соатҳои муайян нерӯи барқ мегиранд ва ба мушкилоти зиёд дучор мешаванд. аз ин ба баъд агар аз Душанбе ба шимол ба вилояти Суғд рафтанӣ бошед, бояд ба терминали наве биравед, ки канори пойтахт дар ноҳияи Варзоб бунёд шудааст. Пештар таксиҳо дар як маҳаллаи Душанбе мунтазири мусофирон меистоданд. ҳамкорони мо маълум карданд, ки терминали навро ширкати Тоҷик Внеш Транс сохтааст, ки муассисаш ширкати Фароз мебошад. гузориши радиои Озодӣ дар ин бора 3 соат баъд дар барномаи ахбори Озодӣ тақдим мешавад. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон раҳбари Чин Си Ҷинпинро ба муносибати бори сеюм интихоб шуданаш ба мақоми раиси ҷумҳурӣ ва котиби генералии ҳизби коммунистии Чин табрик кардааст. Дар барқияи табрикии раҳбари Тоҷикистон интихоби сеюм бораи Ҷинпин ба мақоми раҳбар чун дастгирии ҷомеаи Чин аз шоҳроҳе ситоя шудааст, ки ба рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва сиёсии кишвар мебарад. Раҳмон гуфтааст, ин пирӯзӣ ба шарикии ҳамаҷонибаи стратегии Тоҷикистон ва Чин мусоидат хоҳад кард. Чин ҳамсоя ва шарики муҳими сиёсию иқтисодии Тоҷикистон аст. бештар аз нисфи қарзи $3 миллиард берунии Тоҷикистон ҳам аз Чин аст. Си Ҷинпин 69 сол дошта соли 2012 бори аввал сари қудрат омад ва дар ду давраи 5-солаи раёсатҷумҳурияш ба қавли мунаққидон талош кард аз роҳи тағйири қонун қудратро бештар дар дасти худ нигоҳ дорад. пешбинӣ мешавад, ки Ҷинпин талош хоҳад кард тамоми умр дар қудрат бимонад. ҷомеаи байналмилалӣ ҳукумати Чинро барои поймол кардани озодиҳо аз ҷумла ҳуқуқи мусалмонон дар вилояти Шинҷон сахт танқид мекунад. дар шаҳри Бишкек садҳо нафар ба нишони ҳимоят аз фаъолони маданӣ тазоҳурот карданд, ки мақомоти интизомии Қирғизистон онҳоро барои муддате боздошт намуданд. онҳо ҳамчунин мухолифаташонро ба тарҳи созишномаи таъину аломатгузории марз бо Узбекистон нишон доданд. рӯзи 23 октябр пулис ҳамчунин хонаҳои даҳҳо нафар аз фаъолони маданӣ ва сиёсатмадоронеро ҷустуҷӯ кард, ки мухолифи тарҳи созишномаи таъину аломатгузории марз бо Узбекистон ҳастанд. баъзе аз фаъолон барои 48 соат боздошт ва сипас раҳо шуданд. пештар аз ин вазорати умури дохилии Қирғизистон гуфт, ки парвандаи омодагӣ барои ошӯбҳои оммавиро таҳқиқ мекунад. интизор меравад Қирғизистон ва Узбекистон созишномаи таъину аломатгузории марзи ду кишварро имзо кунанд. бар асоси тарҳи созишнома Қирғизистон бояд қаламрави обанбори Кампиробод дар масоҳати бештар аз 4400 гектарро ба Узбекистон бидиҳад ва дар иваз 19000 гектар заминро аз ҷои дигаре бигирад. фаъолони маданӣ, сиёсатмадорон ва сокинони наздики обанбор мухолифи созиш ҳастанд.
як барандаи телевизиони давлатии Русияро барои гуфтаҳои хусуматбарангезаш дар бораи мардуми Украина аз кор берун карданд. Сардабири телевизиони RT Маргарита Симонян дар Твиттер навишт ки ҳеҷ касе дар телевизион ба андешаҳои нафратангези Антон Красовский мувофиқ нест. Ин хабарнигор ҳафтаи гузашта гуфт, он кӯдакони украиниро ки мегӯянд Русия хоки Украинаро ишғол кардааст, бояд ғарқ кард. ин хабарнигор ки тарафдори ҷанг дар Украина аст, суханонро дар мусоҳибае бо Сергей Лукьяненко, нависандаи рус, ба забон овард. адиби рус дар ин мусоҳиба гуфт, солҳои 1980 вақте ӯ дар Украина буд, гурӯҳе аз кӯдакон ба ӯ гуфтанд, агар шӯравии собиқ Украинаро ишғол намекард, онҳо зиндагии беҳтаре доштанд. Антон Красовский дар посух гуфт, ин гуна кӯдаконро мебояд ба гуфтааш ба рудхонаи Пуртуғиён андохт ва ё дар дохили кулбаи украинӣ оташ зад. изҳороти Антон Красовский хашми ҳукумати Украина ва дигар кишварҳои ҷаҳонро барангехт. ва дар чанд лаҳзаи барнома таваҷҷӯҳ кунед ба қурби сомони Бонки Миллии Тоҷикистон имрӯз 24 октябр қурби 1000 рубли русиро 162 сомонию 50 дирам, $1 амрикоиро 10 сомонию 21 ва €1-ро 10 сомонию 2 дирам таъин кардааст. қурб дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ин буд хабарҳои сархат. 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ чанд мавзӯъро муфассалтар баррасӣ мекунем. То баъд.